Ассалому алайкум ва тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳама каса созен. Хоб, имрӯз гап мезанем дар бораи госпрограмма. Хоб, бисёриё навистестен, медонам, занг задестен, комментариё забитиян. Рости гап бахшиш комментария бисёриша ҷавоб додан натонистестам. Ай сабабе ки бачаҳои инстаграмда бисёри бад савол партофтестиян. Якчанд кас кати уже гап задем ва имрӯз ҳатто ФМС занг задем. Боз саволи ҳами бачаҳо ва имрӯз ман мехоҳам воқеаи хидмат нақл кунам. Мо чӣ хел шахсан госпрограммаро гирифтем ва кадом нафаре то охира тамошо кард, аллакай хулоса мебурора кадом нафар метавона участники госпрограмма шава. Хуб, ба ҳазур шинен ва видеоро то охирша тамошо мекунем. Хуб, ҳозир айни ҳол аммо мигратсиони службае ки дар Душанбе қарор дорад тарафи пединистуда ба фикри ман маҳкамае запис онлайн шидагия, леки вақти мода ҳуй буд, мо шахсан занг задем ва гуфтан мода анами махсус ҳуҷҷатотона биёрен. Махсус ҳуҷҷатода чӣ медроя? Паспорт, метрика, диплом ва трудовой книжка. Агар оиладор бошен, дафтарчаи ақди никоҳ, фарзанд дошта бошен, метрикаи кӯдакҳо. Хуб, ҳар як ҳами ҳуҷҷатҳоро тах карда мо бурдем. Анами якум даромадан, якум собеседования и ганда зарурае, барое ки шуморо мепурсанд. Шумо оё метавонед гузашта ё ки не. Агар натонистед гузашта, ба ҳами шумо дига наметавонед уҷа даромадаву участники госпрограмма шида наметавонед. Хуб, ҳами як ду се чиз мепурсанд. Киҷоро хатм кардӣ, киҷода кор мекунӣ, стажи корита мебинанд ва барои чӣ рафтестӣ. Чотка ясна ҳамаша ҷавоб ки доден, муомилатон маъқул шуд, ба ҳазур дальше уже дигар метабда мегзарем. Мисол шумо да мегӯянд ки инами ҳамаи ҳуҷҷатҳоро перевод заверит мекунен, тахт мекунен, чоткаш мекунен, ҳамун рӯзи гуфтагиш мебарен. Мақсад рӯзи гуфтагиш меёренша. Хуб, ан акай пай ҳуҷҷатҳо мешен. Қараболода акай олим ё акай шӯҳрат мекуна ин кора. Аймора шахсан акай олим кард ва ставкаш 450 сомон ай. Усш на ваше усмотрение чанде ки шумо договор кунед. Хуб, якчанд кас бо комментариёда навистанд ки госпрограммаро шумо харидагиен ва чашми мардумда хоб пошидистен. Инамиҷа якчанд бародаро патиёли мо отдельно бо интервью мегзаронем. Уам инам 450 сомонда, аммо ҳаққи кори акай олим ё акай шӯҳрат ҳамон одамое ки перевод заверит кардагиянд. ин суми госпрограмма нестай, ин суми ҳамон ҳуҷҷатҳоро тарҷумаву заверит карданшай. Тамом. Агар ту специалист бошӣ, агар ту стажи корӣ дошта бошӣ, ту агар дар кор бошӣ ҳамин регионда, ҳамун зелёни книжкаро ҳама хероид мекунанд. Агар ту ягон чиро нафаҳмӣ, ягон чиро надонӣ, ягон чи наметиҳанд. Иҷа ягон ҷои хафагариш нестай. Хуб, баъде ки мо ҳуҷҷатҳомонро тах кардем, ҳамун рӯзи гуфтагишон бурдем, споридем, тамом гуфтан интизор шавем. 2 моҳ пас омад ва моро як сайтда регистратсия карданд ва гуфтанд ки ин ҳамин сайт фақат даромадан мегирен ва РВП-тона пеш мебарен. Мо рости гап уқа аввалда хеле бепарвотар будем, уқа бовариам надоштем. Гуфтем оё меша ҳами ё ки намешава. 1 сол мон гузашт. Аз зелёни книжкаи мо 3 сола буд. Ана айҳози гирифтагии бачаҳо 5 солаи. Хуб, 1 сол мон аллакай гузашт. Уже ай соли дуюмаш камтар ҳаракат кардем. Аллакай гуфтем биё хубаш самара бирему самара да кунем. Анаки мо дане хеле информатсия набуд. Як кас то мегуфт, а бача нарав ҳамиҷа ки. Як кас то мегуфт, чо мекунӣ, мерай, расход мекунӣ, оё мегзарӣ ё не. Уже дидила шидагӣ. Лек чӣ хеле ки гуфтем, ҳамун бародармон Аброр чизои даркориро гуфт ва бо як додари дига кати як шогирдай рости гап, ҳамун юристшон кати алоқада биромадем. Вақте ҳамун гуфт ки биё ҳами пагаш бихе биё, ҳамиҷа корта буд кун, ҳамаш мешава. Ну железно уже
конкретно решит кардем ки мехезем мерем ва хестем на худора шукр омадем моҳи март омадем моҳи апрел аввалош аллакай падача на РВП буд 46 рӯз да буромад. Яда ҳафтаи дига буд даводав кардем, падача на гражданство шуд, гражданствамона 90 рӯз гуфтан, уам 46 рӯз да буромад ва присягара қабул кардем, паспортмона августда аллакай гирифтем. Худора шукр навзи кору фаъолиятмона дар ҳами самара ба ҳазор бурдестем ва ҳамаи ҳами гуфтагиёи ма, ҳами нархи навое ки РВП да гуфтам, гражданство да гуфтам, и ҳамаш барои участникои госпрограмма. Барои чӣ? Барои госпрограмма иминам хеле возможностора осонтар кардагиян, арзонтар кардагиян, ҳатто дастгирӣ мекунанд. Ҳатто ина бинем медкомиссия бепулай. РВП-ра нархаш стандартни гуфтам. Подача на гражданствам ҳамаша гуфтам. Якчанд кас комментарияда навистанд ки тавба кардам худо и бача дурӯғ гуфтаистай, мега РВП хеле агар мебуд ҳама мекарданд. Ҳама агар метонистанд давно мекарданд, агар ҳами кор мешид. Лекин ҳама участники госпрограмма шида наметона. Барои ҳамо узр бахшиш кадоме да сахт расида боша, ҳар кас бояд ҷои худша дона ва ҳар ҷода ҳархе гапҳои беҳудара бояд гап назана. Барои ҳамин информатсия ки ман шумо да партофтестам, шумо ковен ёвен бо киям хеле информатсиё мепартоя ба забони тоҷикӣ. Ҳастанд одамое ки мефурӯшанд информатсияра. Аммо ай шумо ҳамақа талаб кардестем ки танҳо дроен канали мода тамошо мекунен ҳамин чиза. Тамом. Барои ҳамин дар охир чӣ гуфтанем? Дар охир мо чӣ хеле ки аввал да гуфтем, як-ду савола ҷавоб шама расонданиям. Кадом нафаре подача гражданства да карданияй? Имрӯз мо ФМС занг задем ва пурсидем ки агар гражданини Тоҷикистон диплом дошта боша, стажи кори трудовой книжка надошта боша, оё дипломша дар Тоҷикистон гирифта боша, дар мақсад Россия гражданство да подават кардан метона ё не? Гуфт ки наметона. Аввал ба ҳамун специ худаш кор куна, специалист шава, мақсад стажи кори ақаллан пайдо куна, баъд участники госпрограмма шававу баъд ба госпрограммаш ба ҳазор метона биёяву спора. Ё ки гуфт ки агар шаҳрванди Тоҷикистон дар Россия там ягон коллеҷа, ягон техникумай дипломи РФ-ра бигира, анавай ҳақ дора гражданство да подават куна. И гапора мо ҳамаша информатсияра ФМС гирифтем. Анаки насиб карда боша, саволои зарур боша, барои видеои навбатӣ мо занг мезанем ва анамо звонокмона запис мекунем. Вақте ки мисол ҳозина ма гуфтестам, бисёри шумо ма медонам, бовар мекунем. Лек ҳастанд нафарое ки ва ё тамоман и чизовода дар кор нест. Просто мардумай раҳ метонам бизанам. Ана ман мехоҳам по факту ҳамаша бикунам, чтоб шумо бинену ва дар ҳақиқатан бовар кунем. Лекин ягон ҷои фанду фребиш нестай. Ман шуморо нагуфтестам ки иҷа ягон бозияй, биёен ҳамакаса бозӣ кунен. Шумо барои кору пешравии зиндагитон ҳар кадоми шумо фикр мекунам ки мехоҳен ҳамин гражданствора бигирен ва кору фаъолиятона дальше дар ҳамин Россия барен. Лекин ягон кас шуморо нагуфтеста ки гражданствои Тоҷикистон отказ кун. Шахсан мо худмони кора кардагӣ нестем ва карданиам нестем ва шумо дам ҳамира мегӯем ки накунем. Двойное гражданство чизи хубай. Любой вақт шумо ватан мерен, ватана хабар мегирен, лек барои кору фаъолиятон пешравиш мақсад интихоби ҳар як шахсай. Дар куҷое метони худта пеш бурдан, дар ҳамуҷа мақсад худта пеш бар. Барои ҳамин имрӯза видео тамом. Чӣ саволе боша, марҳамат, инстаграмам рӯз ба рӯз забиват шудестай, ба чини имкон ҷавоб додестам. Лек ҳастанд бачаое ки ҷавобшон надодам, бародаро бахшиш, барое ки мо саҳар кор мебуроем, бегаҳ мебиёем.
ҳамун кор монда як чанд дақиқа перекур мешава, мо бояд корбори худмона пеш барем. Лек ба чин имкон гуфтестам ки ҷавобтон метем. Лек баъди ҳамин видео ба фикрам ки уже шумо аллакай хулоса мебурорен кадом нафар метавона участники госпрограмма шава. Ана ки дар Россия мо метавонем участники госпрограмма шавем. Видеои навбатира шахсан ма занг мезанам, уточнит мекунам, ҳамаша мефаҳмам ва боз дальнейши видеора интизор шавем. Оиди квота, оиди ЗАГС ҳамаи ёшам уточнит мекунем. Шумо танҳо активни шавем, всё. Ҷавлон барои шумо любой информатсияи оиди ҳамин гражданства меёва, мебурора, нахе видео мекуна метия. Дар паноҳи Аллоҳ бошем, сиҳат сарбаланд бошем то выпускҳои нав ба нав дар канали Ҷавлон.